ولی خدا سلامتی غمی امانت بچه‌تون اشاره بهترین ناز اومدی آخه آمد همه چیز سوکه من نیست این در درون اینجا برد که ایکال شروع درست دیگه بچه‌تون گفت دوره پدر من یا یک جو پیدا شد یک دارو اینجا سومی کلان بود شوخینک تاقا چیگاشم دایی 30 سال نخوام قطع شوخی کنم دایی 300,000 سومان بود لیسوم تاقا بچه‌تون دورو گفت شما سوم گفتهسین برا موشی تکویا ببین موشی تبین کو ای تاقا من در ماشینم یک سومکه شما بود برا یا ببین آخی انا بینم نه ندارم بخدم یک سومکه هم بیبد بخدم پول کجا شد من نمیدانم تاقا این پولی زکاتی پسرم بود باید به نیازمندان قشلاق باید تقسیم شد بخدم من نمیدانم تاقا چیکار کنم خیلی بچه‌تون دارو گفت شما پول گفتهسین من سغرک کنم بغلم بخدا روز در 50 60 کار میکنم زندگی من باز اون 300,000 گفتهست تاقا من چی بخدا موشی تبین موشی این تبین ما خینه سر ماشین تاقا من یاس اومد اگر همین رفت آن روز باشم اگر هم ماشین من بفروشم با رسیه برم با خرز کنم خواهولت کنم اسم شما رابطه من نمیدانم آخی بچه‌تون دارو گفت شما پول گفتهسین که من ندارم این قفلی کلانه که خبر زن زنه بچه‌تون آخه کمر دارو گفت شما پول علیو خواب بچم خواب مالش بچم من سوما بخشیدم اینم خیلی بخشیدم اما پول برای امر خیر بود بگذار خود خیر شوم خوب نامد بخدا خوب بچه جان سفید بخشیدم حتما یک روز ما میخریم تاقا خوب
Bobojon, tinci bu maraja davet karding. Акаҷон, айшо чима ишавқу дам бигир, бичар. Бе ташиш истироҳат ка ака. Ту бародари якай ману. ошхонаи нӯ таъмҳои болаззат. марҳамат намоед. аз хӯрокҳои мо бичаш ва лаззати асосиро эҳсос намо. чойча доми калидсоз мешавад. чораҳаи стари султони кабир наи тараф да султони кабир мешавад. ба чойча рӯ парӯи стари султони кабир ошхонаи нур мешавад. ба чойча чикори кадагит буд ту чикори кадагит буд То чӣ мара мезанӣ? Ман 2 соат чишмона кофтесам. хеле мара кофтеса ту мара супа мекунӣ 300,000 мардака гирифтай курбуди сумка ихта бигири сумкара монӣ Ака, пули бахудо. мардак Ту ҳама ягон дирамша нагирифтам. Ҳамаш дар ҷоша ака. Ака бахудо ма ман гаштам. хубӣ кардам тура бепул гирифтам бурдум ҷавоби хубӣ ма подош ҳамияй Ака ма гаштам шаҳр омам. Омадам да ҳамиҷа шуморо кофтесам. Амонатитона ина овардам ака бигирен молтона сумтона. Ма ягон дирамаш насиб накунам мара. Ина ака пулотон ҳамаш дар ҷоша. ҳамаш ҳаст ака. хай курбуди сумка ихта мегирифтӣ мерафтӣ сумкара намебурдӣ гирифтай Акаҷон ҳазор бахшиш. И хатои айма гузаштай. 2 сумкаи ахела будай. Ман сумкаи ба ҷои сумкаи хидмат бигирам. Ай шуморо гирифта рафтам ака. Ина овардамаш ака бигирен молтона ака. ин сумка сумкаи ман нест ин моли ман нест ман и хеле бибарама мара бовар намекунам барои исбот кардан барои ҳак баромадан барои ҳаром нахӯрдани маву ту набояд қатима бирай намебаре меспорем Ака кида токи мо да бовар соҳибаш да меспорем ака ман ҳама чиша чизе буд овардам ягон дирамша нагирифта шумо да додумаш ман чида мерам хати шумо дигар. ин моли ман нест мегуме бача کاری کن که با تو جمع کنم کاری کن نه که تو نمیزنی تو نزن دانسته باش بگذار باید تو زنی با ما همین دار با ما هیچی نمیشه از یک مشتری چی نمیشه فهمیدی؟ خب خوب
ёрон ба каф пиёлаву дар дил ғубор чист? имрӯзам мегузарад ҳамин рӯз. мануҷон, акаҷон, баҳ зурдам гирифтан гир, ман ҳозир мерам мебиём. Бача, чока дести ту? Ele me foram lá, legal, lá, né? мо бояд принсипҳои худро як тараф гузошта аз баҳри ҳамон духтар мегузаштем. мо сахт хато кардем. шумо тӯю маъракаҳо, чорабиниҳою рӯзҳои хотирмон, ҷашни мавлуду зодрӯз доред ва мехоҳед бо сифати баланд танзиму бандубаст шавад? пас дар чунин рӯзҳои нек студияи калотфилм дар хизмати шумо хоҳад буд. ба мо муроҷиат кунед. мо рӯзҳои хотирмони шуморо абадӣ мегардонем. рақамҳо барои тамос: калотфилм, рӯзҳои неки шумо абадӣ мегарданд. Салом алейкум. Қаган азиз, созед. Мора бубахшед, амрӯз камта хато кардем. Ҳамин бародара ҳамра гирифтем дар раҳ. Мақсад ки сумкаш ранги сумкаи шумо будай. амрӯз ба ҷои сумкаи худаш сумкаи шуморо гирифтай. Амонатитон пултон ҳамаш
метавонед ки ҳисоб кунед ҳавои не ман бахшидам пулро. тағабиё ба худои пули калонаи ҳатияби 10,000 метавонед дар зиндагиатон сарф кунед, метавонед ҳадия кунед ба ҳар як кас. Ман пулро бахшидагӣ таға мора ҳатияби 10,000 20,000 мода ба кифоя зиёдӣ буд басанда буди фикр мекунам ки ба худо пули калонай до дар ҷон ман як танга амира намегирам. хоҳем барен ягон касга да хайрш кунед. раҳмат таға хоб мо мерем не ки ҳатман худо хоҳад бо мо мехӯрем хоб намегардем як чой бихӯрем хонада. раҳмат тағаҷон хоб анотон ба худо. хоб баракат биёи тағои хоб ба гуфти туи пула чикор кунем намедонам чикор кунем ака. о чӣ хел намедонам биги бар дар фарзандот сарф кун ака ма фарзанд надорам ма чикор мекунем. хай ними пула ба дар падару модарат сарф кун ман наметавонам пуле ки бемеҳнат меоям ба барам дар оилаи худам сарф кунам. аба ма бикунам агане ту зани фарзанд дорӣ сеният дорӣ оила дорӣ бар дар кӯдакот сарфш кун баъд аммо акаи пула худата бахшид ман да набахшида шакл. бача сабаби асосӣ ҳамин пул туи ҳамин ту сабаб шудӣ ки дар мошин сувор шудӣ ҳамин пул омад ма сабаб шидам ки чанд кас саргардон шуда пушти пул. бародари азиз ҳамин пули калонай ман фикр мекунам ки ҳам бебало нест барои ҳамин ман пула наметавонам ка наметавонӣ ман ҳам наметавонамаш ака ин пули кам нест 300,000 бояд ин масъаларо ҳал кунем. намедонам ростига чӣ кор кунем намедонам ёфтам чӣ ака шояд ягон мағозаи таҷҳизотҳои барқӣ кушоем ман ягон бори хеле кор дар даст додагӣ нестам ака. гуфтӣ ку устоюм таҷрибаи хуб дорӣ дар ин коре ки ман худам тоқа наметавонам бояд шумо ҳам қадим ҳамроҳ ман ҳамроҳ ҳастам ку ба фикрам ин фикри шумо дурусттарай бояд ин пул солҳои дароз ба мардум хизмат кунад шояд дар пуштии пул чандин нафар соҳиби ҷои кор шавад. ин фикри ту беҳтарай ба фикрам. тамом ака мерем ай пай кор мешем. намедонам додар чизе ҳамҷа рақам додишта шав як хоби безе бидум лабай бобуҷон
Гав!